салом бинандагони гиромии телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. айни ҳол мо дар як гӯшаи зебоманзари ноҳияи Варзоб қарор дорем. дар ин сайёҳат моро Абдуллоев Аслан ҳамроҳӣ мекунад. дер кардед? моро интизор шудед? бале. салом алайкум. салом нурлоҷон. ин кас ошпаз аз ноҳияи Варзоб. куҷоро интихоб кардед? мо як манзараи зеборо интихоб кардем. мерем мебинем. меравем. беҳтарин, олӣ, табиаташ ҳам зебо, ҳавои тоза, ҷобаҷо мешавем. о инҷо ҳам миз будааст ко? мо махсус инҷоро интихоб кардем. беҳтарин, барои мо кӯмак мешавад. ана акнун чӣ кор мекунем? чӣ маҳсулот барои хӯрокпазири шумо овардем? маҳсулот. ҳозир ана инҷа маҳсулотҳое ки бояд хӯрок тайёр кунем. мана гӯшт, каме пиёз ва картошка. аз ин маҳсулотҳо чӣ тайёр кардан мумкин? мо аз ин маҳсулотҳо кабоб тайёр карда метавонем. кабоб? кабоб бошад кабоб. баъд равған нест ку? равған дар он ҷо. ҳозир намак чӣ? намак ҳам ҳаст. равған доғ шуд? намедонам чӣ хел бояд фаҳмем ки равған доғ шудааст. ҳозир месазем.
дар ошпазӣ чӣ қадар таҷриба доред шумо? аз кадом сину сол оғоз кардед омӯхтед ҳамин кафту? ман росташро гӯям, мо вақте ки худ будем бисёртар аз модар мо модар ки таҷрибаи бой дошта, мо бисёртарги аз модар касбро омӯхтаем. то дам хӯрдани гӯшт барои он ки вақтамон зояе наравад, мо курсиёро омода мекунем. ана ин нашро шумо гиред. нашром дар ҳамин поён то бо шумо вохӯрдана як деҳаро гузаштам. ҳамун деҳа чӣ ном дорад? ягон ҷои таърихӣ дорад? бале, ин деҳае ки шумо гузаштед номаш Варзоб қалъа мебошад. Варзоб қалъа? бале. ба гуфтаҳои бобоҳоямон калонсолон дар вақташ дар ҳамин деҳа қалъае будааст ки дар вақти ба мисли дигар қалъаҳое ки дар он ҷо миру амир мешитану дар ин ҷо андозе ки аз гирду атрофҳои мисол дигар деҳаҳо ҷамъоварӣ мешудааст. дар ин ҷо дар ҳамин қалъае ки шумо гуфтед мо гузаштем ҳаминҷоро, ҳамин ҷо дар ҳамин ҷо ҷамъоварӣ карда мешудааст ва баъд аз ин ҷо ҳамин андозро ки ҷамъ кардан ба қалъаи Ҳисор бурда ба он ҷо месупориданд. бале. ин оби чашма аст? бале. чӣ дар ин наздикҳо ягон чашма буд? бале. дар он тараф як чашма аст. аз ҳаминҷо об меберем. бисёр обаш болаззат аст. нурло як бор дига мо бинем ки тайёр шудааст? тайёр шуда бошад ё не. خوراک ما آماده شده است. мебинем чӣ қадар болаззат аст. ҳамин хел не? акнун мегузарем ба қисмати асосӣ. ممکن یک لحظه حاضر من میارم. بسیار بولازد.
бинандагони гиромӣ, хӯрок бисёр болаззат тайёр шудааст ва ба шумо ҳам тавсия медиҳам ки бо монанди мо ба ҳамин хел манзараҳои зебои тоҷикистон омада бо дасти худатон хӯрок тайёр кунеду аз табиат лаззат баред.